لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. Хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст тамошобинони азиз. Дар инҷа боша ман дача омадам пеш додарамшон. ҳозир камтарак ба шумо навор мекунам ки дар ки ҷо ё кор мекунам. Чанд сол шуд ҳамиҷа дар ранги хонаи хичонай бигем. Тозагӣ мекунам, нигоҳ мекунам, агарод мекунам барои хичон бигем. Баъд ҳам ойлик мегирам. Хонаи одама ҳам нигоҳубин мекунам, ҳам ойлик мегирам. Наи бассейншон уже вайрон шудага кор намекунад. Солҳои пеш кор мекард, беҳад об пур мекардан зур буд. Ҳозир дига бассейн кардагин. Ҳозир янаки сини агаротошон мерем. Беҳад ҳавли калонай. Сарбар надора бигем ҳавлишон. Ҳозир ман шумо дахай камтарша навор мекунам. Ҳар рӯз кам мепартом. Кани чанд рӯзда ҳавли ё тамом меша. Анаира бункир меган. Болош ямхе баланд, полни гулкори ҳама чӣ кадаге. Тагиш хонаҳа ира. Хонаҳа намедонам як дар седар хонаҳа инаҳа. Дараш ранги бигем склад баринда дуруш фасона ира дараш ҳамихе будагиш қати. Инаи болош ов мераза дуруи ида. Ҳозир ова киштагиам. Инамхе. Инаира худаш сос кадай барои мусороша партофтан. Аввал пластмаси будай, пластмаса кишкастай. Баъд худаш ҳамихе бучкара гирифтаю инаҳа. Даста кадайша ина хали балонча мусоро пур мекунад дуруш дава мебара бигем мепарте. Вая бигем да газон ягон чи недрава ҳавайора ба фикр малафушо. Ма гуфтам чӣ мегам ма ира худам сос кардам. Ҳозир мерем сини агаротошон тамошо бинем азиз навҷо хона ҳамсоя ҳай. Ҳозир ма ҳамин изус ҳамис накунам сиёмка. Насиб ҳар рӯз кам вай мекунам. Мепартам ҷои коршона. Навай бассейншон да осна. Бассейни калон бо яктай дига сос кардагим. Урам беҳад калонаю бассейн. Вайша як рӯз дига насиб карда буша сиём карда мепартам. Обозӣ мекунем насиб карда буша. Ина тамошо бина азиз. Тамошо кунем ма омад истам аксини агарото. Тӯс рафтаистам. Ина сини агарото омадам. Ина пишакчаҳак. Пишакҳои дар тури дарахто будан ҳамоҳаниё ина. Чанд кас нависда комментария у пишакҳо дар ки ҷо будан. Пишакҳо дар инами дача. Як пишаки калон доран 4 та гудакча кадайшон. Анаи боғошон инҳа. Севка инҷа клубникай пушондагиан ки чинчуқо нахӯран. Клубникора бигем. Ина ҷӯякҳои капустам хеле додарам капустшон листа. Капустора хичон ина ниҳол кардан ина бине. Вайша тухмша шинодан бигем ниҳол шид ина. Замина нав карда шинондесиан намуш кадиан. Инҷа клубникоа ина роша. Клубникора ина хеме пушонан ки ман дидем исо клубнишон чӯто хушруне. Ха бастайники. Ина агарото дӯстони азиз. И кабачки оли хушова накадианша ина кабачкиора. Вали худаш тоқай амиҷада. Қати занша худаш тоқай нест қати занша хай дикаса. Мега успед намекунам агарот калонай. Кам. Ина иҷа вая каду кордага наиси даумитиян сини вай. Замин каду бошон кадуи калони хушру меша. Иҷа ина олу ҳозир кани олушо ғора гирифтия. Ина олуҳора бинӣ вот. Қахшро ғора кадияне оли сирхака ина. Диде тамошо бинани азиз. Чиқи ҷойшон зурай ҷой ки ё зиндагӣ мекунам. Беҳад ҷои зурай бигем ҳама чи дар боғшон ҳастай, дар агаротшон ҳастай. Ҳама чизои хичон. Ранги Тоҷикистон. Дӯстони азиз. Инаи нокай. Ина нав камаки калон шудиям. Анаи семичка ҳай. Ина. Мобайнда райҳон кадиан хушова кадан дар кор ира. Худаш тоқай гуфти ам додарам ки занаш камтар вая бигем. Барои ҳамон успед намекунам. Насиб карда буша ирӯз пага меҳмони наважда дорани. Барои ҳавай худаш тоқаам кам мекунам. Ҳар рӯз ина клубнико ина иста. Клубник беҳад калонай усу тост дрозай ҷӯякаш. Ина достони азиз. Иҷа вая ҷигори луби вай сирхакай усу картошка ҳай. Озир ма хай пеш картошка оравам. Табиё исна нишон кунем ки барои беҳад
ویدیوم دراز میشه. اینه یا و به فکرم شلغم کردگیان یا تربای نمیدونم پستی جدام کپوست کردم انا یا ویان سیوکلا و لبلبونی سرخینه. خیلی اوست پارنیکو نسی پارنیکو را بانیشون تیم اونجا جویا که ساوزیه بسیار چیزها بود ویدیو دیگر دا نشون میتیم دوستان عزیز برای که ولوگ به حد دراز شده. خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین. ولوگ امروز را در همینجا به آخر میرسونیم تا ویدیو آینده خداوند همگی نگهبان باشه. در پناه خدا باشین مردم خوب مسلمانی روی دنیا. کانال ما را دستگیری کنین دوستان عزیز. خیر.